Ассалому алейкум бардуи азиз, ҳама каса созен хубен, саломатиётон хубай, вақтотон хушай. Маем бо ҳам савдотиҷи созен тинҷен зинда бошен. Лайк абиҷа. Имрӯз 5 феврали соли 2024 ва 1000 рубли русӣ баробар ба 119 сомон. Рубл ясмай дисм хам биде бардуи азиз. 1000 рубл 119 сомон. Дар имрӯза видео бо диққат мара гӯш кинед ки мада чӣ рӯй кардагам ва чӣ гап мезанем. Хонаи арзон аст дар ноҳияи Вахш, ноҳияи Рӯдакӣ, ду хонаи заминӣ дига аст дар ноҳияи Ёвон, квартираи иҷора аст дар шаҳри Бохтар, квартираҳои фурӯшӣ аст дар ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Истиқлол ва як квартираи арзони дига аст дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қирғани Пешина. Қизиқи видео ҳамие ки як комната квартира аст 76000 сомонӣ мо дароӣ кардагиан. Бадруи ғарибон шумо метавонед ки як комната квартирара 632000 рубл да бихарен. Хулосаи видео зурай. Лайка биҷа касе дар канали Савдотиҷи меҳмони подписатсия ки анаки мерим усуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, Illa bay. мошиноро дидед? Ha didum. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, Ha. бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирд атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. Bacha. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирд атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. Ne. Garantiya. бале, Hey, nuvera hakoy bobosh shuma fahmided. Ina рақамои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидоед. Шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чойи талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадад. Ака овозосоз боша, як чойник лимончая дар пештон бигирена ва чай ачкидор навора сар мекина, бо диққат илтимос гӯш кунед. Квартираи фурӯшӣ ва ба иҷора метаҳанд. Мақсад ҳам фурӯшия, ҳам ба иҷора медодиянд. Дар шаҳри Бохтар, тец пеши магазини Ёварда. Дом 4 этажа. Як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 35 квадратни метрай. Ремонти квартира миёна будай, ов свеч мега ҳастай, ови гарм хини кам дора, балкони дароз дора бардуи азиз, домои панелнияй, ҳуҷҷатош мега 100%, нарша гуфта ки $20000 бугу. $20000. Ба сомонӣ ҳисобкитобиш кардем 212000 сомон мешавад, ба пули русӣ ҳисобиш кардем 1815000 рубл мешидай. Бисёри бардоро дар Россия гуфтанд ки ҳами кам-кам пули русиро бимон, мисол мо ана кам-кам ҳисобкитоб бонагӯ мекунем, пули русиро кам-кам бимон. Бароям бардори азиз, барои шерои нари ғариб ина пули русиро пуш кардам, фақат шумо дастгирӣ кунед. Занг бизанен $20000 инами квартираи фасони беҳтарина бихарен. Нархи зурайне ки бардуи азизам, касе ки ай ноҳияи Ёвоне бо диққат мара гӯш кунед, як хонаи беҳтарини дигара гап мезанам. Бардуи азиз, срочна хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, диюм savxoz, деҳаи ана Санҷита гуфтагиай. 15 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ, ремонти хонаҳо миёна будай, ову свеч мега ҳастай, хеле ки дар навор десен овуш ҳастай, ҳуҷҷатош мега 100%, гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвозаш часпондагиай, ошхона, баня, ҳоҷатхона, аловхона ва бардуи азиз гаражам дора. Касе ки мисол мошин дорен, бепарво дар ин гараж мошинтон намемонед. Мактаб, магазин, масҷид, духтурхона наздик будай. бардуи азиз, дарахтои мевадиҳандаам бисёр дора. имрӯз пуга мевагӣ мешава, ай мевагӣ сер мекунӣ, бозор намера ай мевагӣ бихарӣ. бардуи азизам, нархи хонара 380000 сомонӣ гуфтак бугӯ. 380000 сомон. Масъалаи сумш қатъи арзон мешава ва алишам мешава ба квартира дар ноҳияи Ёвон. барои маълумоти бештар дар ҳамин рақамҳо занг мезанед. номарои поёнгиш ватсапам дора. ба пули русӣ 3148000 рубл мешидай. бардуи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин, чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар инами рақамҳои десем бардуи азиз дар ватсап шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунед.
бардруи азиз, компанияке баха компанияке рӯзи хилаш мо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳаҷ. Моро ай Москва ва Московския област ай пеши хонатон ай ҷои кортон ки ҷои да ҳами бародарода удобния мераванд шуморо ай ҳамҷам мегиранд. Ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соқ саломат бурда меорам. Бардруи азиз, мошиношон мошинои беҳтарин ай. И яка пастаян ами кор дай мақсад номерош WhatsApp дора занг мезанен сразу ответон мета. Бисёр инсони хуб ай бародар ай. Ана нарша гуфта ки 8000 рубл бугу. Ай ҳамада компания арзон бардруи азиз 8000 рубл. Агар ай номи канали Сауду Теҷи гап занем ба шумо арзон мекунам. Ине бародарора нигоҳ кунед чӣ хел рафтиян омадиян. Такси граница ина мусоқ самомад рафтор инҷа варинор ҳама сатфуза дар номеро ки ҳамҷа мебирояд тамос бигире мебарату соқ саломат меорату. бисёри бародарои Россия хоҳиш карданд ки ана квартираи арзон аз ноҳияи рӯдакӣ бимонад. гап нест бардруи азиз, подписатсия кунед, як рӯз меовен иншоалло. Бардруи азиз, квартираи фурӯшӣ қарордора дар ноҳияи рӯдакӣ, радиостансия, чойхонарам наздик будай, дом 5 этажа бардруи азиз. Гӯш кесен, дом 5 этажа, духонага квартира дар 3 этаж қарордора 40 квадратни метрай. Ремонти квартира навай бардруи азиз, ремонтша нав кардагӣ ба дараҷаи олишай. Масъалаи обу свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100% будай, нархи квартира 270,000 сомонӣ. бардруи азиз, чӣ хеле ки гуфтам, дом 5 этажа, духонага 3 метр, 40 квадрат, нархиш 270,000 сомон. Касе харидор бошен занг бизанен, бигӯен ки номероро ай канали Сауду Теҷи гирифтам, барои нархиш бо муомила мешава. Ба пули русӣ 2,236,000 рубл мечидай. Марҳамат, занг занен. ана ака мегзарем ба чорум эълони имрӯза. Касе тамошо кардесай бга ҳо ака тамошо кардесам навора давомти. Бардруи азиз, срочна хонаи фурӯшӣ. Бо диққат гӯш кунед, срочни ай. Срочна хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Вахш, ана тарафи Савхози Вахш дабудай. Ноҳияи Вахш, тарафи Савхози Вахш, 8 сотиқ заминай дар хона ба як веранти дарозиш дора. Ремонташ миёнай, обу свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, гирди хона ду тарафш маҳкам кардагӣ, мактаб, магазин, масҷид наздик ай. хона ҷои зур дай бардруи азиз, ай сабаби яка мисол камтар залул мондагиам барои ҳама фурӯхтесан. Срочни сум дар кор шудагия бардруи азиз. Гӯш кесен, срочни пул дар кор шудагиай, нархиш 100,000 сомонӣ. ба пули русӣ 828,000 рубл мешава. занг бизанед, маслиҳат кунед. бардруи ами як гап мегум, ростша мегум. хеле нархи наво фақат дар ами канали Сауду Теҷи мебинем. барои он подписатсия кунед. бардруи азизи хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, тарафи Савхози 4, поёни бозори Фурқат. гӯш кесен бардруи як бор дига павтор мекунам. ноҳияи Ёвон, Савхози 4, поёни бозори Фурқат. 5 сотиқ заминай дар хона ба як кайдориш кардагӣ ба ният дар дарун шай. Ремонтиш коробка будай. обу свеч мега ҳастаю мегзарони тамом. ҳамсояҳо обу свеч доранд. мақсад масъалаи обу свеч қати дилтон дур нарава. 100% обу свеча мақсад ҳастаю мегзарониш тамом. ҳуҷҷатҳои хона 100%, гирди хона маҳкам кардагӣ, бозорча, мактаб, балниса, масҷид наздик ай. И бародардам срочни пул дар кор будай, нархиш 90,000 сомон. номерош мақсад чӣ гап ҳам дора, номерои WhatsApp ҳам дора. занг бизанед, маслиҳат кунед. чандум лайк аҷа қиди комментияра да бинавис. бардруи азиз, эълона давом метиҳем. И квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, пеши балниса. гӯш кесен бардруи азиз, квартира дар шаҳри Ваҳдат ай, пеши балниса, дом 6 этажа ай. якхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад 48 квадратни метр ай. ремонтш бардруи азиз, шкатур, родбан, шпаклёвка задагӣ тайёр ай. обу свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, мактаб наздикай, бозорчаи Гилистон ам бардруи азиз наздикай. касе ки ай шаҳри Ваҳдатен медонед ки мисол бозорчаи Гилистон ки ҷодай. ана ба пеши дом маршруткаи як мегзара. дӯстони азиз, нархи квартирара гуфта ки 210,000 сомонӣ бугӯ. 210,000 сомон бардруи азиз. касе харидор бошен, занг бизанен, бигӯен ки номероро ай канали Сауду Теҷи гирифтам, шумо даво мисол барои нархиш арзон мекуна. ба пули русӣ 1,739,000 рубл мешидай. не рақамҳои поёнгиш WhatsApp дорад. дӯстони азиз, занг бизанен, квартираи арзон ай шаҳри Ваҳдат 210,000 сомонӣ бихарен. бовар кунен, беҳтарин нархайда.
бардуи азиз мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. касе ки ай ноҳияи рӯдакием бардуи азиз бо диққат гӯш кунед, як хонаи беҳтарина гап мезанам. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, кӯчаи Гагарин, 12 сотиқ замине бардуи азиз. хонаи детаҷа, яъне ки хонаи дуошёна, болову поён 5 дархона дора, бо 4 дархонаи дига ба верандаш дора, бо бардуи азиз бо 3 дархона ба кайдорш дора, бо бардуи азиз беғарзи хонаҳо бо 5 дархонаи времянка доштаи. ҳамагӣ бардуи азиз 17 дархона мешавад. 12 сотиқ замин, 17 дархона, мақсад ана хонаи детаҷаш 5 дархона, мисол ҳамаша гуфтам. ҳамагӣ бардуи азиз 17 дархона будай, ремонти хонаҳо замонавияй, 3 та банияи дарунӣ ва берунӣ дора, ов свич мега мисол пастаяни ҳастай ҳама вақт будай. ҳуҷҷатҳои хона 100%, гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ, ошхона, аловхона, ҳезмхона, ҳоҷатхона ва гараж доштаи. хулоса бардуи азиз ин хона хонаи беҳтаринай. нарша гуфта ки 1 миллион 500 000 сомонӣ бугӯ. 1 миллион 500 000 сомонӣ. занг зада маслиҳат кунед. бачаҳои чак ховуд набара ки як квартираи арзон агар мезанем ба шаба хайра мехонем. квартира десен қарор дора дар шаҳри Истиқлол, яъне ки Табошаҳр да будай, як хонага квартира дар 3 этаж қарор дора, 35 квадратни метраи. домои пешина квартира нав ремонт кардаги бардуи азиз. ана соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагие ки срочна фурӯшияй. нархаш бардуи азиз 76 000 сомонӣ мега. шаҳри Истиқлол бардуи азиз и тарафи вилояти Суғдай, тарафи Хуҷанд 76 000 сомон, ба пули урусӣ 632 000 рубл мешидай. бовар ки пул мешид ҳози худа мехаридамаш да. бардуи азиз яды комментария фасона мехонем, баъд хайрхиш мекунем. нависае ки бачаи ачкидор хеле нагуфтӣ. лайка бизан шоҳписар, тоза шава мағзи сар. мешини нигоҳ карда, бихез як хона бихар. хита нагир бемодар, лайка бизан ба помидор. мебинӣ ки хирсан шид бачааки ачкидор. зинда бошӣ яка, зинда бошӣ. кам мехонем, настроени боша, кам чӣ мегам, комментария мехонем. зинда бошед. комментарияи бародара гӯш кунед. нависае ки савдотиҷӣ қандота тоқа бизан, ту метонӣ шери нарӣ. ягон кас чини ту наворҳои зур надора. ҳамаи каналҳоро тамошо кардам, хонаҳои қиматанд. канали ту дигаҳай. 1000 лайк барои ту мега мезеба. 1000 лайк ту да мезеба мега. зинда бошӣ яка. на самом деле бардуи азиз ҳами савдотиҷӣ, ҳами канали савдотиҷӣ фақат хонаҳои арзон мемонанд. фақат хонаҳои арзон модароӣ мекунанд. барои ҳам бардуи азиз илтимоса шумо фақат як дона лайк, як комментария фасон ва касе мисол мефораш ки видеоҳои мара якмин шида тамошо куна, канал да подписатсия раҷиқиден, зангулачараологӣ дамонем, видеои ма шумо да мерава бардуи азиз. агар подписатсияро наҷихта бошӣ, баъд ана 1 моҳ пас ё 2 моҳ пас ана мисол видеои мара тамошо мекунӣ, ба мегӯӣ ки савдотиҷӣ дагиҷоӣ наметовӣ. барои он бардуи азиз подписатсия кунед, як рӯз пас ан видеои ма шумо да мерава. подписатсия раҷиқиден, зангулачараологӣ дамонен. ва дӯстони азиз, аз куҷое ки мақсад хона, квартира, чизе ки арзонтар рӯй кардан, ҳаракат кардам барои шуморо навор кардам. дигар гапам надорам. то видеоҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар куҷое бошед, ҳамеша сарбаланду хонаободу кисётон пури пул бошад. дӯстони азиз, хай ҳамун гапҳо дастгирира фаромӯш накунед. хай яка. лайк бизан, то ки дигарро тамошо кунанд. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.